салом ҷураҷони азизи меҳрубони ма. рости гап ма ганда ҷанга бад мебинам, аммо дар кӯдакӣ бисёр меҷангидам. гоҳ ма мезадам, гоҳ мара меломидан. мо кӯдакоро ақли ҷангмон намегирифт. моро калонсоро маҷбур месохтанд ки мо биҷангем. ту дар кӯча пай кори бори худ рафта истодаастӣ ки якчанд калонсор ҳамроҳи ду хилман нишаста ки суҳбат доранд. салом метиюм мегзарӣ ки яке файродат мекунанд. иҷабё лабака куҷо рафтеси? хона монда меҳмон омадаю чам гуфт барои ягон чи гирифта биё. ягон чи ламон гӯш ки қад шодӣ мезанӣ? ҳо мезанам, ман бояд неки бозор бирам. сара баҳона тамиёя бу ки тардим халос. ана ҳамин хел ҳалҳалат мекардан маҷбур мешуди ки ҷанг кунӣ. не натарсидам охи. шодӣ ту мезанӣ? ҳо мезанам. кани кадомаш калонай? ана ҳаминаш. кӯбра як таш зан. о кӯдак омада як тат мезана. баъдан ҳамин калонсо чиша назди ту равон мекунанд. ту намехоҳӣ ҷанг кардан, неки бояд ҷасурита нишон тӣ. акида бу кадомиш калонай? ана ҳаминаш. кани якта шодира зан. ана акнун ҷанг сар мешавад. чӣ ба сари ман дастворд доштӣ? те худат сар кардӣ. инҷа ҷои ҷанг нест. биё бурем пишти оғлуда ҷанг кунем. дар ҳақиқат кӯча монда як ҷое ҳаст ки номаш паси оғлуст. не ки дар он пас на оғил асту, на гов асту, на гӯспанд. шояд бошад, ман намедонам. баъдан мо каллаву пӯст бо ҳамдигар мезадем. гоҳ ма ӯра мезадам, гоҳ ӯ мара мезад. бовар кунем, ман тамоман ҳамин кор маъқул набуд. дилм месӯхт ба он шахсе ки бой дода буд. аз ҳама хубаш ин буд ки ба ин ҷанг нигоҳ накарда мо боз дӯстимона давом медодем. биё ба шумо як қиссаро нақл кунам. як аз мо ҳамроҳи бачаҳо ҷамъ шуда будем ки то ки обозӣ равем. дери нагзашта ҳамсоямон қатъиян мандуқ омада гуфт: бачаҳо шинос ин додари ман номаш ҷамшедай. ҳамсояи момам ҳамаш ин метарсанд. кличка терминаторай. ҳама хеле ини ганда авои машкадӣ. хай қадар зур бош қадшия ба як зан. ма ӯра нигоҳ дорам, қадш ним баҷа бай. ма қатъия ҳамин ҷанг кунам. терминатор як муш дар шикам ду тайга дар пеши барам зад, нафасам гирифт. рости ман намедонистам ки терминатор боксёр буда, чунки мо ро якум бор дида будам. хиёлам ки зурам мераса. лекин баъди ин ҳам ҷангида ма тамом нашуда буд ва ман қатъиян он кас не он кас меҷангидам. дар кӯчакҳои ҳамсоя, дар меҳмонӣ, дар мактаб ва ғайра. аз ин рафтору кирдори худ ман ягон фоидае гирифтам. бовар кунед не. дӯстони азиз, аз ҷангу ҷанҷол дурӣ ҷӯед, чунки ҷангу ҷанҷол ба шумо хубие намеорад. зур барои худат бош, на барои каси дигар. ана ҳамин хел. ташаккури зиёд ба диққатат ҷураҷон. лайк ва подписатсияро фаромӯш накун. мунтазири комментҳои ту ҳастам. саломатии худ ва фарзандонатонро эҳтиёт кунед. то боздид, худо нигаҳдори шумо.